Рӯз мерем як ҷоя, ба шаҳри Франкфурт. Аз шаҳри Мюнхен, насиб боша, мегирем як поезд. Поездмон гарени бароҳат буд, барое ки одамаш кам буд. Ин чиз бениҳоят редкай. Қариб 5 соат дара омадем, бовар кунед, ганда монда шудем. Ва ман план кардам, ки ӯз мерам ба ҳотел, хоб мекунам. Як бор бинен, технология то ба дараҷаеро пеш рафтагие, ки дар ин ҳотел метавонед чекина хетон дар ин ҳами аппаратҳо бикунед. Хоб, номермонро гирифтем. Ҳотелмон панҷситорага, ҳотели Мелия дар шаҳри Франкфурт. Ма дар ҳотел ганда маъқул шуд. Як бор вида бинем, полный шаҳр метовад. Хоб, камтар вида тамошо кардем, сусу кардем, рафтем ба ужин. Одам хеле бисёр буд. Рости гап мегум, ужинаш ма да ӯ қадар маъқул нашуд, барое ки чизое, ки ман мехостум, ӯ чизо набуд, ки ман бихӯрам. Рост мегӯянд, ки ҳама вақт дар ҷои қимат ҳама чиз бемазза.